вазири хориҷаи Тоҷикистон гуфтааст, соли 2020 латукуби дипломатҳо ва кормандони консулгариҳои кишвар дар Русия ҷой дошт. Латукуби дипломатҳо моҳи сентябри соли гузашта вақти муроҷиати зиёди мусофирону муҳоҷирон ба дипломатҳо барои бозгашт ба Тоҷикистон сурат гирифтааст. Сироҷдин Муҳриддин, ки рӯзи 15 феврал дар як нишасти хабарӣ дар Душанбе суҳбат мекард, гуфт ба сабаби пандемияи коронавирус ва маҳдудиятҳои сафар ва парвозҳо шаҳрвандони хостори бозгашт ба ватан зиёд шуданд ва 11 корманди сафорат дар Москав пайваста бо таҳияи санадҳои ҳамватанон машғул буданд. Вазир гуфт, гоҳо ҳолатҳои латукуби кормандони консулгарӣ рух медод, вале мо сокит будем, мушкили онҳоро мефаҳмем. Ӯ гуфт, ба ҳазорҳо шаҳрвандони мо, ки дармонда буданд, кӯмакҳои моддӣ ҳам кардем. Мавридҳое буд, ки даҳову садҳо нафарро бо ҷойи хоб ва ғизо таъмин намудем. Ҳарчанд вазир мушаххас нагуфт, ки манзури ӯ кадом ҳамла ба дипломатҳо аст, вале сентябри соли 2020 сафорати Тоҷикистон дар Русия дар бораи латукуби кормандаш хабар дод. 26 сентябр масъулони сафорат гуфтанд, ҳодиса ҳангоми қабули аризаҳои шаҳрвандон барои бозгашт ба ватан иттифоқ афтод. Дар натиҷа корманди сафорат ҷароҳат бардошт. Расонаҳои русӣ рӯзи 25 сентябр гузориш доданд, ки як шаҳрванди 37-солаи Тоҷикистон ду корманди сафоратро дар Москав задааст. Дар натиҷа ангушт ва бинии мутахассиси сафорат шикаста, сараш осеб дид. Хабаргузории Азия Плюс бо такя ба манобеаш навишта буд, ки кормандони сафоратро барои дағалӣ заданд. Сафорат гуфт, ин иддао асос надорад.